дар ҳақиқат чӣ хеле ки ба мо маълумот расид, санаи 11 июли соли ҷорӣ ҳукми 4-уми Бузургмеҳри Ёров бароварда шуд ва ин ҳукмро судяи суди шаҳри Ваҳдат Шукурзода ё ин ки Шакурзода баровардааст. Чунин номуайянӣ дар ному фамилияи ӯ дар асоси он аст ки парвандаи Бузургмеҳри Ёров, ҳарчанде ки парвандаи бо ҷурми қаллобӣ ҳам бошад, яке аз парвандаи оддитарин ҳам ҳисоб мешавад барои мақомоти қудратӣ, ягон сирри давлатӣ дар ин ҷо нест. Аз ин фақат аз сабаби оне ки яке аз фигуранти ҳамин парванда, айбдоркунанда Бузургмеҳри Ёров мебошад, тамоми парванда сирри махфӣ дошт. На ному насаби дақиқи адвокату прокурору судяву дигару дигар он мақомдороне ки дар парванда иштирок мекарданд маълум нест. Онҳо аз гуфтугузор бо хабарнигорон, аз вохӯриҳо бо хиштоворони мо дар ҳаросанд, метарсанд ки ному насаби онҳо расонавӣ карда мешавад. Шояд ва ман боварӣ комил дорам, аз шарм онҳо ин корро мекунанд, во намехӯранд, намехоҳанд ки номашон ошкор шавад. Инак санаи 11 Шакурзода ё ки Шукурзода ному насабаш маълум нест, ҳукмашро мебарорад нисбати Бузургмеҳри Ёров. Ба Бузургмеҳри Ёров 10 сол зиндон таъин карда мешавад ва тибқи он маълумоте ки мо гирифтем, 2 соли зиндонашро Бузургмеҳр бояд дар ҳамин крити шаҳри Душанбе гузаронад ва боқимондаашро дар колонияи Низомаш Пурсӯ ё ин ки крити шаҳри Қурғонтепа Бохтар. Чӣ гуфта метавонем? Айни ҳол Бузургмеҳри Ёров ҳамон ҳукме ки қарори судие ки суди шаҳри Ваҳдат санаи дар моҳи ноябри соли гузашта бароварда буд ва тибқи он бояд Бузургмеҳрро ба 2 сол ба крити шаҳри Душанбе интиқол медоданд, ба даст нагирифтааст, ин қарорро нагирифтааст ва гумон меравад ки ҳукми ҳамин Шакурзода баровардаро низ Бузургмеҳр ба даст гирад, аз сабабе ки дигар ба ӯ имконияти занг задан, вохӯрдан бо хештовор намедиҳанд. Мо дигар ягон маълумоти дақиқ пайдо карда наметавонем. Мақомот ба мақсади асосии худ расид. Бузургмеҳри Ёровро ба муддати тӯлонӣ зиндон кард ки баромадани ӯ аз зиндон, озод шудани ӯ як саволи бениҳоят вазбин, ғафз гӯё ҳам метавонем ба ин қазия мебахшад. Яъне ки ягон боварие ки Бузургмеҳри Ёров соҳу саломат аз зиндон озод мешавад умуман нест. Натиҷаи кӯшиш, даъвату пешниҳодҳои ташкилотҳои байналхалқӣ ягон натиҷа намедиҳанд. Дар ин муддати 8 сол ягон пешравӣ аз ёрии онҳо барои озод кардани Бузургмеҳр ё ки кам кардани муҳлати зиндонии ӯ дида намешавад ва ягона умеди мо фақат дар он аст ки Бузургмеҳр пуртоқат бошад, соҳу саломат бошад ва ин муддатро ки ба ӯ таъин карданд ин шахсони ҷинояткор ҳарчи тезтар бо ифтихор паси сар кунад. Мо фақат метавонем гуфта ки дар ин парванда судя Шакурзода буд, прокурор аз прокуратураи генералии айбдоркунандаи давлатӣ Шерализода, адвокаташон бо номи Ҷунайдулло, фамилияҳои инҳо ё ин ки номҳои баъзияшон маълум нест, чунки инҳо аз вохӯрӣ, аз ифшои номи худ худдорӣ мекунанд бо сабабҳои муайян. Вале дар ин ҷо нақши калон ҳам аппарати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бозидааст, ҳам омбудсмен бозидааст, ҳам прокурори генералӣ дар ин ҷо саҳм дорад дар парвандаи қазияи Бузургмеҳри Ёров ва ҳам сардори раёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Мансурҷон Умаров. Бузургмеҳри Ёров дар мактубаш навишта буд оиди ҷиноятҳое ки кормандони ҳамин мақомот, ҳамин муассисаи ислоҳӣ ЯС Седробиак содир мекунанд бо ифшои номунасабу ҳодисаҳои ҷиноятӣ. модари Бузургмеҳр мактуб ба ин мақомотҳо навишт оиди тафтиш кардани ҳаракатҳои ҷинояткоронаи ин ашхос
фонди мо Бузургмеҳри Ёров навист, вале ба мо фақат як ҷавоб омад. ҳамон ҷавоб ба мо ҳам ба модари Бузургмеҳри Ёров як ҷавоб меояд аз номи Мансурҷон Умаров, ки мо парвандаи шуморо дида баромадем. Дар парвандаи маҳбусии шумо дида мешавад, ки шуморо 2 маротиба барои ашадӣ вайрон кардани тартибот санаи фалону фалон ба ШИЗО ёне ки ҷаримагоҳ интиқол доданд. Тамом. ҳарчанде ки мактуб дар бораи тафтиши ҳаракатҳои ҷинояткоронаи Сафаров Манучеҳру дигар ҳаммаслакони ӯ, ки даст ба қаллобӣ, даст ба коррупсия, даст ба тамаҳкориву баромадан аз ваколатҳои хизматиашон мекунанд дар муассисаҳои ислоҳӣ, вале Мансурҷон Умаров фақат мегӯяд, ки мо тафтиш кардем, ки дар ҳақиқат шумо дар 2 санад писари шумо ба ҷаримагоҳи ШИЗО интиқол дода шудааст. Ягон амал оиди тафтиш кардани парванда гуфтаҳои Бузургмеҳр нест. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар ҳақиқат як мафияи бузурге дар атрофи Бузургмеҳр иҳота шудааст ва ӯро ба ҳар роҳ мехоҳанд, ки несту нобуд кунанд, чӣ ҷисмонӣ, чӣ рӯҳӣ ва ҳам чӣ аз озодӣ маҳрум кунанд. ин ашхос намехоҳанд, ки Бузургмеҳри Ёров дар бораи он ҷиноятҳое, ки шахсони масъули муассисаҳои ислоҳӣ содир мекунанд, алалхусус ҳамон муассисаҳои ислоҳие, ки Бузургмеҳри Ёров дар он нигоҳ дошта мешавад, ЯС Седробиак, ки дар шаҳри Ваҳдат аст, Табаров сардораш ва ба гуфти Русо Кришават мекунад. Инҳоро боз ҳамон Мансурҷон Умаров, дар ин ҷо ҳамон нақши боз коррупсионӣ дида мешавад, ки ҳар як корманди давлатӣ бояд ба сардори худ барое ки ба ӯ иҷозати дар ин ҷо кор кардан дода шудааст, ягон маблағ, ягон имтиёз, ягон подоше бояд пешниҳод кунад, дида мешавад. Дар ин ҷо ҳарчанде ки муроҷиат ҳам дар суди шаҳри Ваҳдат Бузургмеҳри Ёров дар моҳи ноябр мекунад, ки нисбати ин шахсон парванда оғоз карда шавад, ҳаракатҳояшон тафтиш карда шавад, ягон амал намешавад. ҳарчанде ки модари Бузургмеҳр бо ин ариза пешниҳод мекунад ба Мансурҷон Умарову аппарати президенту прокуратура омбудсмен, ягон натиҷа нест. ҳарчанде ки фонди мо дар бораи ин гап мезанаду ариза пешниҳод мекунад, ягон натиҷа нест, ягон вокунише нест. ҳарчанде ки Бузургмеҳр дар рафти мурофиаҳои судӣ, ҳамчунин Бузургмеҳр дар моҳи феврал дар вақти мурофиа оиди таъин кардани чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс баррасӣ мешавад. Бузургмеҳр дар ин бора гап мезанад. Ягон вокуниш, ягон амал аз тарафи мақомоте ки вазифадор буданд, ки оиди ҷиноят хабар гирифтанд ва ин ҷиноятро тафтиш кунанд, дида намешавад. Ягон тафтиш ҳам намегузаронанд, ягон ҳам натиҷа намедиҳанд. ба ғайр аз ин, ки сабаби асосии боздошт кардану ба муддати тӯлонӣ зиндонӣ кардани Бузургмеҳр ба калониҳои крити бениҳоят низомаш пурзур равон кардан, на фақат хомӯш кардани даҳони Бузургмеҳр оиди ҷиноятҳое, ки дар дохили зиндонҳои Тоҷикистон мегузарад мебошад, балки ин қасос дар бораи фаъолиятҳои бародари Бузургмеҳр, яъне ки ман, дар бораи қасос гирифтан барое ки Бузургмеҳр яке аз муфаттишони вазорати корҳои дохилиё, ки парвандаи якуми ӯро мебурд ва тамаъҷӯӣ кард, порагирӣ карда буд, бо номи Ҳакимов Музаффар, ки баъдан ба муддати 1 моҳ ё 2 моҳ зиндонӣ шуда дар натиҷаи афв озодаш мекунанд ва айни ҳол аз мақомот ронда шудааст. Амин мебошад. дигараш ин хусумати шахсии прокурори генералӣ, хусумати шахсии ҳамон кормандони раёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. инак мо медонем, ки аллакай бо 12 соли дигар илова кардан муддати зиндонии Бузургмеҳр аз 10 соле ки монда буд ба 20 сол илова шуд, дароз карда шуд ва аз сабабе ки ягон ниҳодҳои адвокатура дар Тоҷикистон фаъол нестанд, фақат як ном ҳаст, ки адвокатура ҳастанд, ягон умеде барои овардани шикояти кассатсионӣ, баррасии шикояти кассатсионӣ, расонавӣ кардане ки шикояти кассатсионӣ ақаллан оварда шудааст, чӣ натиҷа дод, нест. мо умедвор фақат ба он мешавем ва такя ба
даргоҳи худованд мекунем, ки ба бузургмеҳр ҷасурӣ, саломатӣ, устуворӣ диҳад. Ягона умед ба худи Парвардигор ҳаст. Дидем, ки натиҷаи аз вокунишҳову изҳоротҳову талабҳои ташкилотҳои байналхалқӣ, ташкилотҳои дохилии ҳуқуқӣ ё ин ки корпусҳои дипломатӣ ба ин режими Эмомалӣ Раҳмон таъсир намерасонанд ва ягона таъсир расондан ин як чораҳои воқеӣ аст. Аз сухан ба амал бояд гузашт ва ба чӣ роҳе ки набошад, айни замон ин дахл дорад ба ҳамаи маҳбусони сиёсии Тоҷикистон, ба тағйир додани вазъи ҳуқуқӣ дар Тоҷикистон. Бояд ки чораҳои таъсиррасон, чӣ хусусӣ, индивидуалӣ ё ин ки дастаҷамъона бояд фикр карда шаванд, то ин ки ин режим, ин мақомот аз вайрон кардани ҳуқуқи башар дар Тоҷикистон даст кашад ва рӯ ба як ислоҳоти демократӣ ниҳад.